сокинони ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар корҳои ободониву созандагӣ саҳми арзанда гузошта тавассути ҷалби сармоягузории бахши хусусӣ сохтмони мактабу биноҳои иловагии таълимӣ, кӯдакистону муассисаҳои тиббӣ ва марказҳои савдову хизматрасонӣ бунёд менамоянд. имрӯзҳо маъракаи ободонию созандагӣ ба марҳилаи сифатан нав баромада барои беҳтар гардидани шароити зиндагии аҳолӣ ва рушди инфраструктураи иҷтимоӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. як қатор иншоотҳои гуногун ба мисоли майдони парчами миллӣ, сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 79 дар маҳалли Тагибора, марказҳои хизматрасонӣ, сохтмони кӯдакистонҳо бо маром ҷараён дошта, сокинони ҷамоати деҳоти чоркӯ ният доранд ки ҷашни 35-солагии истиқлоли миллиро сазовор пешвоз гиранд. яке аз самтҳои афзалиятноки корҳои созандагӣ рушди соҳаи маориф ба ҳисоб меравад. дар ин замина бо мақсади беҳтарсозии шароити таълиму тарбияи хонандагон дар маҳаллии Тагибора тариқи ҳашар дар назди муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 79 бинои иловагии таълимӣ барои 240 ҷои нишаст ва толори варзишӣ бунёд шуда истодааст, ки дар арафаи соли нави хониш мавриди баҳрабардорӣ қарор дода хоҳад шуд. ҳамзамон дар ин ҷо сохтмони кӯдакистони нав идома дорад, ки ба фарогирии бештари кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ мусоидат хоҳад кард. ин тадбирҳои ободонӣ ба фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбия, баландбардоштани сатҳи донишандозии хонандагон ва беҳтар шудани фаъолияти омӯзгорони 13 муассисаи таълимӣ ва 2 муассисаи таҳсилоти томактабӣ равона гардидааст. корҳои ободонии созандагӣ дар ҷамоати деҳоти чоркӯҳ далели равшани сиёсати созанда ва ғамхории пайваста нисбат ба беҳбудии зиндагии мардум мебошад. дар деҳоти чоркӯ мактаби дошёна, маркази савдо, мағозаҳои бинокорӣ, чойхона, парчами давлатӣ қомат афрохтааст, ки ҳамаи корҳо ман итминон дорам, ки дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба анҷом мерасад. раванди бунёдкориву созандагӣ минбаъд низ идома ёфта барои рушди устувори ҷамоат ва ояндаи дурахшони наслҳои оянда заминаи боэътимод фароҳам меорад. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор.